салом ба ҳама дӯстдорони футбол, мухлисони ҳақиқӣ, салом ва хушомадед. Имрӯз бародарон, охирҳои чемпионатҳо дар тамоми Аврупо, бисёр лигаҳо имрӯз бозии охиронашро баргузор мекунанд. Сезон ба анҷом мерасад ва рости гап каме ғамангез аст, чунки мо бо ин мавсим хайрухуш мекунем. Ҳарчанд фақат 15 рӯз ва ҳамаш дубора оғоз мешавад. Трансферҳо, ҷоми ҷаҳонии клубҳо ва дигар қиссаи нав. Дар фасли нав дигар рӯйҳоро мебинем. Ки ба кадом даста меравад, ки дар куҷо бозӣ мекунад, киҳо чеҳраҳои асосии мавсими оянда мешаванд. Ҳамааш як каме номаълум, вале мо аллакай интизори онем. Аммо пеш аз ҳама ин мавсим ба мо бисёр хотираҳои зебо дод ва ҳоло мо мунтазири охирини охиринем, финали Лигаи Чемпионҳо. ПСЖ ё ин ки Интер ки ғолиб мешавад? Мо инро дар поёни моҳи май мефаҳмем. Бачаҳо, ман дирӯз бозии охирини Реал Мадрид ва Сосидаро нишон додам дар Телеграм канали худ. Ин охирин бозии Карло Анчелоти ва Лука Модрич дар даста буд. Бале, онҳо Реалро тарк мекунанд ва ин як поёни воқеии давра аст. Имрӯз бошад охирин бозиҳои АПЛ, мубориза барои Лигаи Чемпионҳо, охирин имкониятҳо. Ҳамааш пур аз интрига ва боз Барселона Атлетик Билбао, бозии охирини мавсим. Семушкои худро гиред, дар канал ҳамроҳ шав, тамошо мекунем, муҳокима мекунем, аз футбол ҳаловат мебарем. Охирин бор дар ин мавсим. Ссилкаи Телеграм канал дар описание ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошем сар мекунем. биёед дар бораи яке аз хабарҳои ҷолиби трансфери ин рӯзо суҳбат кунем. Хабар аст ки ростӣ ҳамаи чашм ба роҳаш буданд. Кевин де Брюйне, яке аз беҳтарин нимҳиматгарони 10 солаи охир, ба назар мерасад ки хеле наздик шудааст ба Наполи. Ин маълумотро Ҷанлука Ди Марсио, журналисте ки дар олами футболи Италия гапи аввалро мезанад, нашр кардааст. Ӯ нафаре нест ки ҳар рӯз чизе нависад, аммо вақте менависад одатан дақиқ аст. Аз ҳамин сабаб бисёриҳо аз ҷумла мо ҳам ба ӯ бовар дорем. Гуфта мешавад ки ҳоло танҳо чанд масъалаи бюрократӣ боқӣ мондааст, яъне шартнома қариб ки омода аст. худи Де Брюйне ба президенти Наполи Аурелио де Лаурентис аллакай розигии худро додааст. ҳатто шӯхиомез мегӯянд ки гӯё ӯ ба даста гуфтааст: ман тайёрам, оғоз мекунем. Пас ҳоло масъалаи эълони расмии трансфер мондааст, яъне фақат вақт нишон медиҳад ки ин хабар ба таври расмӣ нашр мешавад. Аммо аллакай маълум аст, Кевин мехоҳад ба Неапл равад ва Наполи низ омодааст ӯро қабул кунад. Агар аз назари футбол нигоҳ кунем, ин қарори дуруст барои ҳардуи ҷониб аст. Наполи дар мавсими оянда дар Лигаи Чемпионҳо иштирок мекунад. Онҳо чемпиони ин мавсиманд ва боз орзуи чемпион шудан дар Серия Аро доранд. Ва бо омадани футболбозе мисли Де Брюйне ин орзу дигар як қадами воқеӣ мешавад. Аз тарафи дигар, худи Кевин Де Брюйне ҳам беҳтарин ҷойро интихоб кардааст. Серия А дар Италия як лигаест ки футболбозони сину солро қадр мекунад. Дар он ҷо таҷриба арзиш дорад ва бозингарон, хусусан бозингарони касбӣ ва доно мисли Кевин дар он ҷо ба роҳат бозӣ мекунанд. Ҳатто агар ба сину сол нигоҳ кунем, ҳоло Де Брюйне 33 сола шудааст, аммо барои футболбози Серия А ин сину сол нест. Дар Италия 35 сола боз чемпион мешаванд. Хулоса, ин трансфер метавонад ба як қиссаи хеле зебо табдил ёбад. Де Брюйне метавонад Наполиро ба сатҳи нав бардорад ва худи ӯ низ як сафари наву ҷолибро оғоз мекунад. Интизор мешавем. Ди Марсио одатан хато намекунад. бубинем ин дафъа чӣ мешавад. дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз моро як қатор бозиҳои тақдирсоз интизор аст ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. чунин ба назар мерасад ки мо бо шумо дар арафаи аввалин супертрансфери калон дар ин тобистон қарор дорем ва номи он футболбоз Флориан Виртц. ҳама интизор доштанд ки ӯ ба Манчестер Сити меравад ё шояд ба Бавария. аммо не, Виртц қариб аст ки футболбози Ливерпул шавад. дар ин бора қариб ҳамаи расонаҳои муҳим навиштанд, аз ҷумла худи Фабрицио Романо. ба гуфтаи ӯ, тарафи Виртц ва Ливерпул дар мавриди шартномаи шахсӣ комилан ба созиш расидаанд. маълум аст ки маош, молати шартнома, мукофотпулиҳо ва дигар шартҳо ҳамаи чиз ҳал шудааст. ҳам даста, ҳам бозингар аз ҳама розиянд. ҳоло фақат як чиз боқӣ мондааст: нархи ниҳоии трансфер. Байер 150 миллион евро мехоҳад, гарчанде ки арзиши бозории Флориан 140 миллион. лекин Ливерпул мехоҳад онро анҷом диҳад ва эҳтимол мо шоҳиди рекорди нави трансферӣ мешавем, на фақат барои Ливерпул, балки барои тамоми АПЛ.
гуфтан ки ин трансфер хуб аст чизе нагуфтан аст. Ин як қарори бениҳоят ҷиддӣ аст ва эҳтимол маҳз барои ҳамин Ливерпул тобистони гузашта пул сарф накард. Онҳо шояд пешакӣ медонистанд ки имсол бум мешавад. Дар ҳақиқат Вирц бозингари сатҳи олӣ аст, лекин як чиз ташвишовараш травмаҳо. На он қадар зиёд, аммо чанд ҷароҳати ҷиддӣ дошт ва ҳама медонанд ки АПЛ лигаи тамос аст, сахт, ҷиддӣ, пурзур. Аммо мо бовар дорем ки Вирц метавонад худро муҳофизат кунад ва дар Англия низ муваффақ шавад. Ҳамчунин мегӯянд ки ӯ дар дақиқаҳои охир аз гузаштан ба Бавария худдорӣ кард. Онҳо низ омода буданд, ҳатто шартҳои хуб пешниҳод карда буданд, лекин дар ниҳоят Вирц негуфт. Гарчанде ки мо фикр мекардем ки барои ӯ Бавария интихоб беҳтар бошад. Чизи ҷолиб расонаҳо мегӯянд ки қарори ниҳоии Вирц баъди суҳбати шахсӣ бо Арне Слот гирифта шудааст. Чӣ гуфта бошад ки Флориан тасмимашро дигар кард, маълум нест. Лекин шояд ин суҳбат воқеан гуфтугӯи тақдирсоз буд. Хулоса, мо интизори расмӣ шудани ин гузариш ҳастем. Вирц дар Ливерпул бо нархи 150 миллион. Фикри шумо чи аст? Ин беҳтарин интихоб аст ё пулро беҳуда сарф мекунанд? Мумкин шумо боз як номзади ҷолиб барои Ливерпул доред? Фикрҳои худро дар комментария нависед. Килиан Мбаппе подшоҳи нави Ла Лига ва ҳамаш фақат оғози кор аст. Бозии охирини чемпионати Испания барои Реал Мадрид на фақат як ғалаба бар Реал Сосидад бо ҳисоби 2-0 буд, балки як натиҷаи бисёр муҳим шуд. Анҷоми як мавсими аввалини таърихӣ барои Килиан Мбаппе. Дар дақиқаи 38 Мбаппе пеналти назад, лекин худаш ҳамон тӯбро пас аз зарбаи дарвозабон ба дарун даровард. Баъд дар дақиқаи 83 боз як гол зад ва дубл кард. Ин голҳо на танҳо дар бозӣ муҳим буданд, балки дар тамоми мавсим нақши калон бозидан. 31 гол дар Ла Лига, 43 гол дар тамоми бозиҳои мавсим. Рекорди нав барои бозингароне ки бори аввал дар Реал Мадрид бозӣ мекунад. Пештар ҳеҷ кас дар мавсими аввали худ барои Реал ин қадар гол назада буд. На Роналдо, на Раул, ҳатто на Криштиано Роналдо. Рекорди пешина ба Иван Саморано тааллуқ дошт, 37 гол дар мавсими 1992-93. ҳоло Мбаппе онро шикаст дод. муҳимаш дар он аст ки Мбаппе голҳоро на танҳо бисёр зад, балки пайдарпай ва бо роҳҳои гуногун. 31 гол дар Ла Лига беҳтарин натиҷаи мавсим аст ва бори аввал аз замони Лионел Месси аз мавсими 2020-21 касе тавонист ин қадар гол занад. ғайр аз ин, Мбаппе ҳоло дар ҷои якум барои гирифтани бутсии тиллои Аврупо қарор дорад. ҳоло ӯ 62 хол дорад. Ин бештар аз Виктор Гёкереч аз Спортинг аст, 39 гол, 58 аз 5 хол ва аз Муҳаммад Салоҳ 28 гол, 56 хол ки фақат як бозии дигар дорад. яъне Мбаппе метавонад на танҳо рекорди Реалро нав кунад, балки аллакай дар мавсими аввалини худ ҷоизаи калонтарини инфиродӣ барои голзани Аврупоро гирад. Ин ҷоиза одатан ба бозингарони Барселона ё Бавария мерасид. бубинем ки дар таърихи Реал киҳо 30 гол ё бештар задаанд. Алфредо Ди Стефано, Уго Санчес 2 бор, Криштиано Роналдо 6 маротиба ва ҳоло Килиан Мбаппе. Ин чӣ маъно дорад? Ин нишон медиҳад ки Мбаппе танҳо барои реклама ё шӯҳрат наомадааст. ӯ дар ҳақиқат пешвои нав дар ҳамлаи Реал шуд ва дар чунин клубе ки фишор ва интизорот зиёд аст, ӯ дар мавсими аввал ҳамаро бовар кунанд. аз ҷиҳати тактикӣ Мбаппе ба тарзи бозии даста зуд мутобиқ шуд. ӯ на танҳо голзан аст, ӯ дар ҳамла ширкат мекунад, ба дигарон имконият месозад, фишор меорад ва ҳолат эҷод мекунад. Анчелоти системае сохт ки Мбаппе дар он озод аст ва хуб бозӣ мекунад. оянда чӣ мешавад? Ин фақат оғози роҳ аст. ӯ ҳоло 25 сола аст. агар чунин оғоз кард, пас тасаввур кунед ки дар солҳои дигар чӣ кор мекунад. шояд мо дар арафаи як давраи нави бузург дар таърихи Реал ҳастем. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.